салому алейкум падарон, модарон, бародарон ва ахварони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, хона, аптек, магазин дар як дом, намидондай. Ҳамаш дар як ҷоя. Дӯстони азиз, харидор бошад, гап занед бо нархи дастрас. Адресаш Гипразем, Навбаҳор Д, дроби Н. Ҳозир набиёбрем, а як лавома нишонтон метавонем дарун боша. Як ҷоя мебинем. Гипразем ва ини гарадок. Рафтак мебинем, инҷа маълумае. Дорухона ҳамиҷа даёз бо хелик мебинем, мерем у зарфиш нишон метавонем. ҷои хушрудакаги тайдонда. Хелики дестен ҳаминамуд. Дорухона, аптека, тараф магазин, ин тараф шхона. Ҳар сеяно дар як таги домай фурӯшиянд бо нархи дастрас. Диен ҳамаша як ябора метавонем бихарем. Ҳамин қадарай слядуш места бороша мегирам сайнам қадар ҷоай ина магазин масоати калмиш ҳамин қадарай. Хоратон суй борш ҳам метавонем, хати борош мегирем дӯсто. Хеле маъқул тона, ҳамаша ҳисобкитоб мекунем, ҳамаша қабулш мекунем. Ҳай пеш бо тамошо мекунем мебинем. Аптек читай уракай. Фақат борша мемезанем, аче десем. Аптекиш ҳамин бай. Ҳамин амуд фурӯхта мешавад. На дӯстои азиз, хона медароем. Ҷаш чиай ванат паличай? Ҷа ванат палитай, ҷа кушай. Ҳама ина бутунки дар як хани дома.